чорабинии маърифати фарҳангӣ намоиши забонҳо дар донишгоҳи славянии тоҷикистону Россия бо барномаи рангини фарҳангӣ қайд гардид. Ин барнома аз ҷониби факултети забонҳои хориҷии донишгоҳи мазкур ташкил шуда, дар он донишҷӯён маҳорати забондониву суханварии худро бо забонҳои хориҷие ки дар ин муассиса таълим дода мешавад намоиш доданд. тавре масъулин иттилоъ доданд феълан дар донишгоҳи славянии тоҷикистону Россия забонҳои гуногуни олам аз ҷумла англисиву олмонӣ, фаронсавӣ, хитоӣ ва ҷопонӣ таълим дода мешаванд. ин чорабинии тантанавии худро устодону донишҷӯёни донишгоҳи славянӣ ба барномаи давлатии такмил ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебахшанд. Согласно постановлению правительства Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, государственной программы совершенствования изучения русского и английского языков посвящается данное мероприятие. Многонациональность – это очень важный фактор, который в дальнейшем поможет процветанию нашей республики и даст нам хорошие кадры. Сегодняшнее наше мероприятие приурочено к данному мероприятию и надеемся, что оно даст свои определенные плоды. факултети забонҳои хориҷии донишгоҳи славянии тоҷикистону Россия 1 сентябри соли 2018 таъсис ёфтааст ва ин аввалин барномаи бошукӯҳест ки устодону донишҷӯёни ин факултет пешниҳод мекунанд. қаблан ҳам дар ин муассиса забонҳои хориҷӣ таълим дода мешуданд, вале бо таъсиси факултети алоҳида забономӯзӣ дар ин ҷо шакли нав гирифт ва феълан таълим бо муваффақият идома дорад. бояд гуфти дар шароити рушди босуботи ҳамкориҳои байналмилалӣ ва воридшавии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ талабот ба мутахассисоне ки забонҳои русӣ ва англисиро хуб медонанд ва аз ин забонҳо дар муоширати касбӣ ва ҳаррӯза истифода бурда метавонанд меафзояд. бинобар ин андешидани чораҳои самарабахш баҳри инкишоф ва рушди минбаъдаи шаклу усулҳои таълим ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ ҳамчун воситаи муошират бо ҷомеаи башарӣ муҳим арзёбӣ мешавад. дар ин самт донишгоҳи славянӣ ҳам кӯшиш ба харҷ медиҳад.